ҷасади Гулбегим Раҳмонова, як ҷавонзани муҳоҷири тоҷик баъд аз 12 рӯзи нигаҳдорӣ дар яке аз сардхонаҳои Русия ба душанбе расонида шуд. дар маросими ҷаноза дар ҳавлии манзили волидонаш ҳамзамон бо ҳамсояву наздикон ду тифли ятиммондаи Гулбегим низ ҳузур доштанд. сокинони ин хобгоҳ воқеъ дар маҳаллаи 46 ки наздикони Гулбегим дар он зиндагӣ мекунанд рӯзи панҷум аст ки мотам доранд. хабари даргузашти Гулбегимро наздиконаш аз рӯзи ҷумъа аллакай фаҳмиданд ва 5 рӯз боз интизори тобути ӯ буданд. ба гуфтаи наздикон ҷасади Гулбегимро як ҷавони тоҷики корманди сардхона дар шаҳри Клини вилояти Москави Русия пас аз гузашти 9 рӯз кашф кардааст. баъд кор омадам як рӯз ки ҳамсоям гуфта ки духтара телефон кард. Телефонам мегирам ки як бача телефон мекуна. Мега ами соҳиббара дора. У духтарак дугонаш мега ҳо ина модараш гиристаисуст. Гу модараша бугу телефон куна. Гап зам хатиш хай бачаи хуб. Гуфте хола ам бачаи то духтари то аякам ки бандагиро ба ҷо овардааст. Ман мехоҳам ки ами духтари тора ёрдам битам ба Тоҷикистон равон кунам. хабари марги Гулбегим дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ва бо кӯмаки молии як гурӯҳ муҳоҷирони меҳнатии тоҷики муқими Русия тобути ин муҳоҷирзани тоҷик ба Тоҷикистон интиқол дода шуд. тамоми ёрдами кӯмаки бо маблағҳои пулӣ кардан рӯйка миннатдори худро баён мекунем. ишуни аз номи падару модараш мо ҳам миннатдор ҳастем. миннатдори ҳал оила пайвандора ба килам шаҳрвандое ки ҳамин кӯмаки худро дар ҳамин ҳодиса сарф кардан бо як бурга мегӯ миннатдорем аз замин то ба осмона. дар хулосаи тиббие ки бемористони шаҳри Клини вилояти Москав содир кардааст гуфта мешавад ки Гулбегим бар асари маризии норасоии шадиди шуш ва дил дар заминаи бемории музмини обструктивии роҳҳои нафас фавтидааст. кам ҳамиҷа саломатишам чӣ буду ҳамиҷа табобат кардем хай бо ҷа дигар бо чӣ хеле шудааст ки ҳамин касал бо чӣ кардааст бемории шуш дошта бемории шуш бо ҳамуҷа. аммо яке аз дӯстони Гулбегим мегӯяд дар охирин тамоси телефонӣ вазъи равонии ӯ чандон ором набуд ва ҳамеша бо ҳарос суҳбат мекард. рӯзи якум бад занг зада гириста гап зад. гуфтам ту чӣ кока гирья мекунӣ ягон ҷо дард мекуна? гуфт не. қад болора нигоҳ мекард 4 нимша нигоҳ мекард. гуфтам барои чӣ гирья мекунӣ ягон ҷо дард мекане? гуфт хаб напурсенам ки нигоҳам дора. медонам ура ки нигоҳ мекард ура ки яки метарсид намедонам. дар я подвале буд ки подвал ҳами қадар тахта буда болош дар я матраси холи дига ҳеч. Гулбегими марҳум 27 феврал барои кор ба Русия рафта буд. ин бори аввал буд ки ӯ ба қасди муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия сафар кардааст. шавҳари Гулбегим 2 соли қабл аз маризии гемофилия як навъи бемории хун даргузашта буд. Гулбегим қабл аз сафар бо 2 тифли ноболиғ Юсуфи 6 сола ва Абдуллоҳҷони 3 сола ҳамроҳ бо волидон дар хобгоҳ зиндагӣ мекард. волидонаш мегӯянд Гулбегим бо ҳадафи бозгардонидани қарзи бонкӣ ва ҳамчунин харидани хона ба муҳоҷирати корӣ озими Русия шуда буд. мегӯ ки ман коркунӣ мерам ба шуморо хона мегирам ба шуморо велик мегирам ҳамин хел мегуфта. ман духтар ман намедунам ё киштанаш духтар ман заданаш ҳеч ман намедунам. ман духтар ман ба худо супурдам. Гулбегим дар тӯли қариб 4 моҳи муҳоҷират ҳамагӣ 5000 рубли русӣ барои фарзандон фиристодааст. ин дар ҳолест ки шумори муҳоҷирони кории тоҷик аз ҳисоби занон дар ҳоли афзоиш қарор дорад ва тибқи оморҳои ахир ҳоло 17% муҳоҷирини кории тоҷик дар Русияро занон ташкил медиҳанд.